Салом, салом ба ҳама дӯсто. Албатта, як ҷо омадем. Гузашта сабдум ҳамита парк аст, парк. Яъне ки баротон ман нишон метам инаҳа. Кӯдакҳо бозӣ доранд, яъне горка меган. Кӯча. Ҳама санка, кӯдак дида истоден ҳамаш. Марам қизиқ мекард як барфбозӣ кунем. Барфбозӣ. Я ҳама омадагӣ. Намедонам. Горка чӣ хел бироем. Аҳа. И искусственно сохтагӣ аст иҷа. Калоно ҳам аст, майдо ҳам аст. Кӯдако. Горка. Кӯдакошон сувор мешаванд ҳама. Яки ма горка надорам. Санка. О. Ин кӯдако. Надорам. Бози ман ягон хел бозӣ, ягон санка меёвам. Таки ягон кӯдак. Таки ягон кӯдак, ягон санка меёвам. Албатта боғ калон, ӯ тараф дам аст, яки як калонтараш. Ҳаст. Иҷа ӯ тарафшам зиёд аст, ӯ тарафҳо аст. Яс кӯдакҳои Аврупо. Яъне хуши хурсандӣ ҳар рӯз либосҳои гарм, нав, беҳтарин. Дар гардан ё зиндагӣ назада. Мечурсида иҷа мечурси. Меғалтем чи бало. Дар боло качели, качелио аст. Хоҳӣ качели мекунӣ? Неки. Проще, проще. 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 Яки болои болои баландӣ. Я танко аст. Иҷа вай ҳама боло шумо. И ҳаст зиндагӣ, зиндагии кӯдакҳо. Дастом ях кард. И ҳаст зиндагӣ, зиндагии мардуми Аврупо. Дар либосҳошам агар назар кунем, беҳтарин либосҳоро дорад. Ҳамаш бренди. Падарошон, модарошон, ҳамроҳошон, акай додаро бозӣ доранд. Хоб, дӯстои азизам, оста мефурӯем. Можно разом? Кто иде? Наду. Боз ягон ташаббух қапон. Ягон ташаббух қапон, суворшем патуш бирем то поёна. То поён аст. Як камтар дӯстом ях кард, хунуки бад даст. Дӯстои азиз, мебахшед, аки навор шояд, шояд камтарак, камтарак хато биёя навор, лекин ба ҳар ҳол. Муқоисавӣ аст. Яъне мо ин наворро ҳозир муқоиса мекунем ба кӯдакҳои Тоҷикистон. Ҷа ягон кӯдак ҳам нест, ки санкаи бақувват дошта боша, ҳама майдаи слаби. Ях кардем. Ой. Ман. Ой, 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 ба пушт хоб кунем мерафта бошем. Ёд кардем кӯдакира. Як дақиқа. Устоста мефурӯем тарафи поён, барое ки дастом ях кард. Минус 17 градусай. Всё хунук. Кӯдак рафт. Кӯдакҳо. Ино ҳама, ино ҳама кӯдакҳо ҳастанд, ки як бор ба либосҳошонам назар кунем бояд. Ма поён фуром бо гап дорам. Дастом ях карде. Хунук будааст. Поён. Санка надоштам. Медонистам ки инҷа хеле дар байни дому бозӣ дорам. Албатта инҷа дому аст, ман санка мегирифтам меомадам албатта. Хоб дӯстои азизам, як бор муқоиса кунем ба фарзандони мо, як бор нигоҳ кунем ба фарзандони мо. Хто муқоиса кунем албатта. Ҷои ҳоҷати гуфтанаш фикр кунам ки ях кардистам. Ин ҳаме аст ҳамватанои азизам. Фарзанди мо, фарзандони мо дар кӯча, дар анам хел хинакӣ ки ҳози дастои ман ях карда истодааст, дар гарданаш яшик кашол як чиз мефурӯшанд, дар бозор салафан ароба мекашанд, салафан мефурӯшанд. Фарзандони мо кӯдак не, фарзандони мо балки прямой ку оила ба гарданаш таваллуд мешавад. Ҳамин таваллуд мешавад ку оила ба гарданаш, бояд оиларо чӣ кор кунад? Бихӯрона, бупӯшона, нигоҳ бикунад. Инае кӯдакҳои мардуми Аврупо, инае хел зиндагӣ мекунанд ино. Мо бошад чӣ кор мекунем? Кӯдакҳомон дар кӯча салафанфурӯшӣ, дар ҷое ки кӯдак бояд кӯдакӣ боша, кӯдакиша кунанд, ки афсӯс, сад афсӯс, миллион афсӯс ки дар ин номуси мо, яъне мо то ҳамин дараҷа кӯдакҳомона дастом ях кард бародара, то ҳамин дараҷа кӯдакҳомона бигем ки хел қафом сӯзая наҷумба. Як дақиқа ки ҳамин навор наҷумба, баъд гап ма бугум. Ина ҳамватанои азизам, афсӯс ва сад афсӯс ки мо мардакем ва фарзандони мо кадом азоб буданд, дар хелхинакиҳо ях кардагӣ дар кӯчаҳо салафан мефурӯшанд, ароба мекашанд ва фарзандони ино ҳамчун кӯдак гудакӣ меронанд. Фарзандони мо боша аз таваллуд зиндагӣ бар гардани кӯдаки 5-солаву 6-солаву 7-солаву 10-сола аст. Ҳезм бикаш, намедонам, салафан фурӯш, қишлоқ будагӣ ҳезм бикаш, шаҳр будагӣ салафан фурӯш, ароба бикаш дар кӯча. Куҷост номус? Ва мо мегуфтем оянда хуб мешава. Падари мо мегуфт оянда хуб мешава ва ҳама мегуфт ки оянда хуб мешава. Ҳамин хел аст, ин ҳами аст хубиш. Анаму хубиш ки фарзандат имрӯз дар кӯча аробакашӣ мекунад. Ана ира меган хубӣ. Саломат, сарбаланд бошед дӯстои азизам. Боз дар канали Ходими Халқ обуна шавем. Албатта наворои бозам бигем барои шумо, яъне наворои муқоисавӣ бисёр мебироем. Худо нигаҳбонтон. Бо то навори дигар. Лаба? Салом алейкум. Сози братика, ҷон, хубӣ? Попкорн мефурӯшӣ? Ному чия? Ҳа? Талабшо? Чанд солаӣ? 13 сола. Ҳаво хунук нест, бачаҷон? Хунука? Барои чӣ попкорна чанд сум мехарӣ? Чӣ хали попкорн мефурӯшӣ? Чанд сумаӣ? Айс метавонӣ биёи мошин дашинӣ, чи хунука ҳаво? Айс биё, ай пеш мошин да биё бишӣ. Тоба кардам худо. Ҳаминҷа дадини мошин шитагиам. Омадай мега ака попкорн намехарем мега. Шин баъзо шин. Попкорн мефурӯшӣ? Ному Талабшо а? Як рӯз да чанд сум кор мекунӣ? Ҳар рӯз кор мекунӣ 30-20 сум? Ҳаво хунук дам кор мебурӯӣ? Чанд дона мондаги ҳозир? Ҳар чорша харам бо мери чӣ кор мекунӣ ба? Чанд сум мехарӣ? Чанд сум мефурӯшӣ ба? Ҳами попкорну 2 сум ҳозир? Як салафанаш, а? 1 сум мемона. Мехаранд ба? Хунук хӯрдӣ? Ай бача. Отат кор намекунад ягон ҷо? Отат дар ёвон зан гирифтага. Намебия, нигоҳ намекунад. Номерои телефон дорӣ? Телефон худо телефон дорӣ? Телефон надорӣ? Ман агар попкорнота ҳамаша харам, мери хонатон, я телефон мехарӣ? Да очат дору бояд бихарӣ. Очат касала? Ту чанд солаӣ? 13. Дар ҳамин 13 солагӣ очита нигоҳ мекунӣ, а? Мошаллоҳ, мошаллоҳ. 13 сола бача очиша нигоҳ мекунад. Ҳозир ман пул тиём, та ту мери хонатон ё ки намерӣ? Бояд кор кунӣ? То чанда бояд кор кунӣ? То соати 4 ё 5. Чӣ хел ки бояд ту ягон соати корӣ бояд дорӣ, ки ё ки он кас туро маҷбур мекунад, ки ту бояд то 4-5 кор кунӣ? Ту худат намхе мекунӣ, ки очат соз шавад? Я гирай гардана даку. И чида ба ягон чи дига да гирӣ намешавад, ки як ваҳ бача, и чанд кило я? Чӣ ба як чизи вазгӣ намегирӣ, мегардӣ ба? Дар дилш монда намешава ягон чи. Ай хеле салафан да гирӣ гардӣ намешава? Як рӯз да 30 сум тоза кор мекунӣ, а? Агар ман ту да ҳамин 30 сум тиём, ҳамин рӯз рави намешава хона дам гирӣ? Рӯз борон, погодат безебай, барфай, ҳаво. Аниқ мерӣ? Ростша бугӯ. Маҳ ира бигӣ, 3 рӯза корӣ, ҳамин рӯз мери дам мегирӣ, майлаш? Ростша гулек. Худованд шуморо нигаҳбон кунад, Худованд шуморо умртон садсола кунад, бачаҳотонро ранги мо хор накунад, Худованд модаратон, зан, кӯдакотонро дар паноҳи Худованд супорад. Аллоҳу акбар. Саломат бошед.